мо зидди нашамандӣ ҳастем. Спорт фақат спорт. Бале, мо чӣ будани Чарлз ва Алав хабар надорем. ассалому алайкум марадонако. Гап-гапайки шумо шашмақовно нағз мехонед. Агар илоҷа шавад як парча барои баҳри тамошобинони мо. устод ёдам, ман шумои дигар бардошта гирон намегардам. Ман худамро лох ҳис кардосиям. Чӣ гуфтед? Ман ҳечӣ намегӯям. Ман фақат нишон медиҳам. фаҳмидам. хайрият ки фақат нишон медиҳед. фаҳмидагӣ боша бо рафтем. Бачи бобо, ту бояд худатро эҳтиёт кунӣ. чӣ хел карду худамро эҳтиёт кунам? Маска пӯшидан лозим аст. баъд худатро эҳтиёт мекунӣ. бобо, ҳеҷ кас касал неку. Я? Манаман касал? Хайр. Делалось в коридоре. Чего не смеетесь-то? Не смешно? Не поняли, да?